Ассалому алайкум мардуми тоҷик бародаро апа ухаро иншалло ки ҳама каса хубе. Омадид қурбон ба кулли мардуми мусулмон муборак шава. Худо хоста боша пага ида хутна биёед. Хоб, хостем як ду сухан барои баъзе бойбачаҳо, камбағал бачаҳо бугум. Ки шумоам ки боше сағирачако маҳқул шуд видео лайка бизан роиш ки барои мо одамои ду пагона. Ҳамаи мо шумо дар маъракаҳо мешунем, ҳамин аҳамият додаста ки ягон бойбача меояд айдар медурояд бологузара гап мезана, гапш маъне надора. Баъзе беномусо дар гапи бемаъни ин бойбача механданд. А вақте камбағалбача гап мезана, гапш миллион раз маъне дора, фоида дора ба ҷамъият. Меганаш ки этра чи гапзанӣ чи. Ба ҳамон хотир ма чӣ гуфтанем мавдураи азиз, ин сум, мол, мулк ҳамаш ширки диста имрӯз аст, пага нест. Назари Аллоҳ дар пастия. Худона эҳтиёт